тирамоҳи соли 1992 60 нафар кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ барои таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва ҳифзи амнияти мардуми ноҳияҳои қаротигин ба ин минтақа сафарбар карда шуд. дар ноҳияи Рашт нахуст онҳо бо ду қомандони наҳзатиён ва як гурӯҳ тарафдорони онҳо рӯбарӯ шуданд. наҳзатиён бо ҳарфҳои умедворкунанда ба хотири сулҳ ва бо ривояту ҳадисҳо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқро бовар кунонданд ки онҳо фиристодагони Содиров Ризвон мебошанд ва Ризвон онҳоро махсусан барои овардан ва мулоқот бо сарбозон фиристодааст. бубинед, ин наҳзатиёни касиф чӣ гуна бо ҳарфҳои бародариву баробариву дӯстӣ ва садоқати якдигарӣ суханпардозӣ карданд, аммо дар асл нияту мақсади нопоки дигар доштанд.